устод, шумо дар бораи хоб ҳарф задед. медонед баъзан нафарон табиатан худро ҳамин гуна омода карданд ва шиорашон ҳам ҳамин гуна аст. дар зиндагӣ мегӯянд ки хоби ман чап мебарояд, яъне баръакс. ё баъзан нафарон мегӯянд ки ҳар чизе ки ман хоб дидам фардо ҳамон кор ҳатман мешавад. агар дар хобам хурсандӣ бошад ҳамон рӯз хурсанд мешавам, ё ин ки баръакс. дар ин бора фикри шумо? Саломат бошед. ҳамин китобе ки шумо гуфтед, в гостях у Всевышнего Господа миров, ин суҳбати банда бо Худованд 28 мавзӯ инҷо оварда шудааст ва яке аз мавзӯъҳои ҳамон чел ки шумо гуфтед, сни душа, мавзӯи нӯҳум, ин дар бораи хоб аст, хоб ва рӯҳ. дар Қуръони Карим Худованди Карим овардааст ки хоб ин скрытая наука, мавзӯи ғайб, илми ғайб аст. мо онро ошкоро ба ягон кас тавсиф дода наметавонем. на ман, на шумо, на гӯем ягон равоншинос, на ягон муаллим, устод, не. 100% ягон кас хобро тасвир дода наметавонад. яъне ки ошкоро ҳамин хоба тамихӣ шуд, инаш ҳамихӣ мешавад гуфта наметавонад. барои чӣ? барои он ки дар Қуръони Карим, яъне дар каломи Аллоҳ оварда шудааст ки хоб ин илми ғайб аст. яъне дар хоб мегӯянд ки ментальное тело, яъне рӯҳи мо аз ҷисми мо ҷудо шуда олами роҳ сайрогашт мекунад. яъне агар руҷӯъ кунем ба Қуръони Карим, хоб ин як марги кӯтоҳмуддат аст. сон это короткая смерть. барои чӣ? барои он ки рӯҳ аз ҷисм ҷудо мешавад. рӯҳ назди Худованд меравад, назди дигар рӯҳҳо меравад, гӯем дигар олам меравад. инҷоро ҳеҷ кас 100% гуфта наметавонад. лекин мо умед мекунем ки ин ҳамин хеле аст. вақте ки шумо хоб мебинед ва ёру дӯстон мегӯянд ки ман хоб мебинам, фардо ҳамон хоб мешавад, ин нағз аст. мегӯям ки хоби вазбин дидам. хоб на ҳама вақт гӯем хушҳолона аст, на ҳама вақт таби дили мо аст. баъзан нафарон метарсанд. одамои калонсон мегӯянд ки вақте хоби вазбин дид, хобатонро ба об гӯед мегӯянд. барои чӣ ба дӯст гӯед намегӯянд? ба модар, ба хоҳар, ба ҳамсар гӯед намегӯянд. барои чӣ? барои ки вақте ки шумо хоби вазбин мебинеду як кас ба мегӯед, вай ба ҳарос мефурад, метарсад. маслан мегӯяд ки ман хоб дидам ки як хешу таборам аз ин дунё гузашт. шумо онро ба ҳамсари худ мегӯед. ҳамсари худ мегӯяд ки вай хешу таборатон фалони фалони. мешинад ғамгин мешад, агар хобатон рост бурод чӣ мешуда бошад? аллакай вай илми ғайба боварӣ карда, илми ғайба ошкоро, яъне ки гӯем гуфти Худованди Карима пеши по карда истодааст. барои ҳаминам мегӯям ки вақте ки шумо хоби вазбин дидед, ба об гӯед. барои чӣ? об ҷавоб наметиҳад. об то хешу табора бурда намерасонад. об ғамгин намешавад. об мегирад, мебарад. вақте ки шумо хоби нағз дидед, шумо хушҳол шудед, марамад, ба ҳама кас гӯед. ман хоб дидам ки як иншоалло бо муваффақ мешавам, ё ки фарзанддор мешавам, ё ки писардор мешавам, духтардор мешавам. иншоалло. барои чӣ не? ин хобе ки шумо нағз, хоби хушҳолона дидед, ин умеди шумо аст. ин яъне ки зершуури шумо дар гӯем чуқури ақли шумо равон шуда, як чизе ки шумо мехоҳед, онро дар хоби шумо ба таври гӯем экран ошкоро нишон дод. наши глубинные мысли, яъне он орзуи ниятҳое ки мо дар қаъри дили худ дорем, он дар хоб мебарояд. мо онро намедонем. барои чӣ? равоншиноси муосир мегӯяд ки ақли солими мо баробар бас ба сину соли мо. яъне наш разум равносильно нашему возрасту. агар ки ман ақли солим дошта бошам, ақли солим ман 45 сол аст, яъне ки ман 45 солам. вале чанд сол дорад рӯҳи мо, яъне ҷони мо? агар ба ин назар кунед, аз рӯи назария, теоретически, практика, ин аллакай илми ғайб. аз рӯи назария рӯҳи мо аз даври одам алайҳиссалом омадааст. яъне ки якумин падари мо одам алайҳиссалом аз ҳамон фарзандо омада истодаанд ва ҳар як фарзанд як қатраи рӯҳи ҳамон ҷони ҳамонро гирифта истода омада истодааст. яъне ки дар ҳар яки мо ҳаст рӯҳи одам алайҳиссалом, ҳаст рӯҳи паёнбари мо, ҳаст рӯҳи мусо алайҳиссалом, ҳаст гӯем рӯҳи искандари мақдунӣ, ҳаст рӯҳи Греция, Япония, Африқо, ҳар як одамизоде ки ҳаст, рӯҳи мо аз ҳамон аз якум падар ва модар аст, ҳамош пайвастӣ дорад.
яъне агар ба ин назария нигарид рӯҳи мо 7-8 ҳазор сола умр дорад. яъне ки вақте ки шумо хоб мебинед мегӯед ки ман як хестам дар хоб дидам ки ман дар як африқо зиндагӣ дораму дар як ҷоҳои калон як ба шер шикор дорам. ё ки мегӯед як рӯз хестам ки ман подшоҳи Рими қадим будиму ҳамон ҷо ман як ҳамсари хушрӯё доштаму як фарзандо доштаму чӣ бошад Рими қадим куҷо Тоҷикистон куҷо. яъне ки ҳамон рӯҳи мо ҳамон ҳаёте ки рӯҳҳо гузашта истодаанд онро секин рӯи ошкоро мебарорад. яъне дар хоб мо онро мебинем. ин маънои онро надорад ки мо мумкин ки ҳамон шоҳ бошем. лекин 100% ина иқрор карданам мумкине, игнор яъне аз гирифта партофтанам мумкине. эҳтимолият 50/50, 50/50 мумкин ки мо шоҳ бошем. мумкин ки рӯҳи ман дар гӯем гузашти дур 1250 1200 гӯем 1150 мумкин ки ман рӯҳи ман дар бадани Чингизхон бошад. ё ки дар Александр Македонский, ё ки ягон паҳлавони грек, ё ки гӯем дар ягон камонкаши форс бошад. Ки медонад? ҳеҷ кас намедонад. яъне ки иттилооте ки дар рӯҳи мо ҳаст 7-8 ҳазор сола сину сол дорад. барои минам вақте ки хоб шумо чизи нағз мебинед хурсанд шавед ки хай рӯҳам як чаззад омода як иттилооти навро ба ман ошкоро кард. вақте ки шумо чизои вазбин мебинед гӯед ки хай камтар вазбини хоб дидам, худои худаш медонад, иншоалло беҳтар мешудагист. хоб багӯед. агар ки шумо ҳеҷ кас ба нагӯед инам ганда не. не ки баъзе кас мегӯяд ки ман бояд ба ён кас гӯям, ман бояд ҳамонро рӯи дастархон биёрам. хоби вазбин рӯи об биёред, рӯи дастархон набиёред. хоби сабук рӯи дастархон биёред. ёру дӯсто хешу ақрабо ҳамсар шавҳар ба киме ки гӯед. خلاصه ما از خواب خیزیم و گوییم که من امروز خوابی نغز دیدم همین روز کاری نغز می شود همین گونه شعار داشته باشیم آیا این درست است؟ البته. استاد باز هم میگذاریم به موضوع قبلی یا گوییم موضوع اساسی امروزی ما که گفتیم درباره به خود باور کردن. خب انا همین ناباوری رو بیشتر در کدام نوع انسان ها دیده می شود؟ همون انسان هایی که پدر و مادرشان یا بابا و بیبیشان در یگان کارهای نمایان نبودند در همون انسان ها دیده می شود یا اینکه اونا طبیعتا همین گونه و بیشتر سببش در چی است؟ برای چی اونا به خود باوری ندارند؟ یکمی درجهش خیلی که شما گفتید سبب در تربیه. سبب در تربیه. ما باید در فرزندان خود آن رو تربیه کنیم که هر آن کاری که سر کرده می شود حتما باید به انجام رسانیده شود. حتما. وقتی که ما با فرزندان میگوییم که همین کارو کن، فرزند میبرد و کارو تا آخر تمام نمیکنه. میگه دادا جان من خسته شدم، من تمام نمیکنم. هم علاش فرزندم، من همونه بچه جان. میگه دخترم همین کارو تا انجامش بر. دادا جان من همونه نکنم، علاش من هم علاش دخترم نکن. یعنی انجام ندادن کاری سر کرده باوری به خود داشته رو میشکند. اگر ما خواهیم که هر یک فرد به خود باوری کند ما با وی چخیلی که روزی میگویم پریویوایت با وی تربیه کنیم که وی هر یک کار باید سر کرده حتما چند وزن یکی نیست به انجام رساند. وقتی که به انجام میرساند میگوید من توانستم در خود زیر شعوران وی کامل میشود یا وی مکمل میشود.